салом алайкум бародарон мухлисои азиз. Ма оз дар ноҳияи Ёвон қарор дорум. Студияи Jay-Z Production да ина рақамҳо дар болои экранай. Метавонед занг бизанед, запис биёред, качествоаш ҳайвонии бадай. Ай бекор шудем, гуфтем гапо як тема навистем, гуфтем амира живо як бор барои шумо бихонем ки чӣ хелай мақсад mp3-аш дад кунем. Силкаи канали Jay-Z TG дар таи комментай будурем, подписатсияш кунед бачако. Хай ну мерем далши, чӣ хелай? Рэпа кардем ба мазаи бати, набуги брата, мо бигирани брато, зак ба ягон трак. Ба мухлисон салом, факта душманои бичум, рэпи тоҷики нам будай, Jay-Z амиҷа. Рэпа кардем ба мазаи бати, набуги брата, мо бигирани брато, зак ба ягон трак. Ба мухлисон салом, факта душманои бичум, рэпи тоҷики нам будай, Jay-Z амиҷа. Теборем бо сингараи бозидам мегам бод, гуфти бо бори набод хуй бихисанаш дагушод, наметавонам карда чизи ҳалол ҳаромам беталаб, наметавонам чибаки мисли қадам талантам баландай. Вайронакин сарма девона накир боста, басарш кит, атом вақта гапом ростай. Вайронакин калаша ки калаш меша калашник, хата кучаги нагир пиде кудаки домашник. Гушке, мекунам чизе намекадан, метавонам чизе наметавонам, мекунам чизе намекана. Истобу питреко дай домота истопу пидер, ма ҳамаша медосу мегзарам ба як фитм. Аму қае ки хапам яке кашиде нафас, то вақте ки ма омадам то реп нахира шикаст. Ба мухлисом салом, фарда душманои бичум, репи тоҷики намурдай, Jay-Z амиҷа. Репа кардем ба мазаи бак, ина боги брат, аймо бигирани брат, то зак ба ягон рак. Ба мухлисом салом, фарда душманои бичум, репи тоҷики намурдай, Jay-Z амиҷа. Репа кардем ба мазаи бак, ина боги брат, аймо бигирани брат, то зак ба ягон рак. Ба мухлисом салом, фарда душманои бичум, репи тоҷики намурдай, Jay-Z амиҷа. Биёен запис, иштияги бад качества, харибат ин амиҷа да. Мистер Эллен хати тонай ба. Ба. Боша ҳама касаб. Саломат бошед.